Ассалому алайкум, дӯстони азиз. Барои шумо скутер бозори Хуҷанда ба навор мегирем. Ҳама касе якта лайк монтон, видеоро то охирша тамошо кунтон. Агар канали мо маъқул боша, агар обязательно подписаться карда монтон. Скутер бозори Хуҷанд. Ако, чанд пул амина? Чанд пул тоси? 5500 сомон. Боз арзон мешавад. Электроскутер ай? Электровелосипед. Электровелосипед мана. 5500 сомон. Электровелосипед 5500 сомон. Запас ход аш чанд қадар? 60 километр. 60 километр мана. Арӯй чанд мера? 60 ми? Арӯй 60 мера. Арӯй 60. Мотораш 1000 волта. Мотораш 1000 волта. Напа навай? Ин музыка бузика мехонад? Bluetooth даша яку как надо Bluetooth ки мана бемалол. Номер телефона газен ва 92 800 68 20. Маъқул боша ка занг занед. 2025 мана сол аст. Арзон мешавад. Бо арзон ҳам мешавад. Харидор боша ка марҳамат. Дутта будааст. Мана дутта дутташа унҷанда ҳам ҳай бу. Гап нест. Ганҷанда муравиё ҳай мана. Ҳамаш фурӯшӣ. Як тонна 500 кило мебардоштигиша. Чанд пул? 12,500 сомон муомилаша. Неча ампер мебуда? 70 ампера будааст мана. Шашта аккумулятораша 100 кило як тон мебардорад. Ини болтош мана. Ҳолаташ беҳтарин, нафа навида ҳамаш. Сола солаш 2025 мана. Одам бисёр. Хуллас калом, муравиё дако бошад, марҳамат. Номеро телефон чанд? 92? Не, 0. Ҳа? Б 92 будааст. 00 800 800 88 55. Марҳамат, занг занед. 2025 солашо? На, боз якта дига скутер, ай? Скутер ё мотоцикл? Мотоциклда. Мотоцикл на. Автомат. Автомат коробка будааст. 13 000 сомон. Корейский ако. Корейский мотоцикл мана 13 000 сомон муомила шудааст мана. BMW. Сата Сета мехӯрад. Сета мехӯрдааст. Мела сета, а. Бо якта дигара мана ҷанда. Инашам сета, контакт. Контакт мана сета мехӯрдааст. Нархаш 13 мing. Инаша нагиран, инам 13 та. Инашам 13 000 сомон будааст. Муомила шудааст мана. Ин BMW мана маркаи BMW. Номеро телефон чанд? 92 967 20 50. Харидор боша кана марҳамат, занг занед. Хуб, дӯстони манҷанд, велико барои фурӯш кадомотон дако бошад, детский велико, марҳамат, барои бачатон харидор бошад, марҳамат. Чанд пул ино детский велико? Ин якумаш 400 сомон, ина 450 сомон сафедаш. Ё 400 чанд пул ино? 450. Ин бескорс инаш скоростной барои ҳамин. Гап нест. Ин детский 1, 2, 3, 4 та. Нархаш яхе 380 сомон. Сафедо чанд пул? Сафедо 380 дирҳам. Марҳамат, харидоро. 92 781 07. Ана инҷанда размеро калон аст. 29 размер. Размераш 29. Чанд пул нархаш? Нархи 1500 сом. Бор дигар расцветка, дигар материалошам ҳай. Алюмин, оҳан ҳама намудаш ҳаст. Ҳама намуди сайтошон, инстаграмошон ҳама. Чанд чизе номаш инстаграмото? Веломаркет. Течи. Ино чанд пуле? Ё ин 1500. 1450. Ин размер балоншам буд? Ин размера 27, ин 29. Аҳа, якумаш 29, инаш 27. 27. Инаш 26. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 арба. Ҳамаш яхе. Нархи 1400 сомон. Чанд пул нархаш? 1400 сомоне. Ин дисковиҳо ҳамаш. Алюмин, автомат скорсош. Доставка любой ҷо ҳай. Гап нест. То куҷо нархаш яхе? То мана ин арби сурхе. Ино эсинаш чанд пул? А ин эсаш арзонтар бо. Чанд пул? Ё 950 сомон. 1, 2, 3, 4, 5 та. 950 сомони. Ин тарафаш бо арзонтар, а? Ва бо арзон мешавад. Барои подписчикҳо илёрико ҳамаш бо арзон мешавад. Ино чанд пул? 750 сомони. Бо арзон мешавад. Гап нест. Доставка мекунем. Размер балонаш 26. Алюмин ҳамаш? Алюмин, ҳамаш алюмин, автомат скорсаш. Гап нест. Пешани аванзатрошон ҳай. Қатор кардиги бога телефон номерошон мегум ҳозир, ҳамун занг зада бо ватсапашон ҳамин номеранда. 92 781 07 дава занг мезанедтон или ватсапашон менависетон. Отдельно отдельно кадом боша сураташ дако боша мепартоянд. Скриншот потом он ту отметка кида. Ин мана ин чанд пул ки? Ин Савдош 950 сомон. 950 сомон. Алюмин ҳам ино? Алюмин ду аванзатра. Бо горни рӯлош горни. Ино чанд пул ино? Ино 650 сомон ҳам боша. Ин ду шид. Пади 750 сомон алюмин. Мегӯям барои занакҳо. 650. Ё чанд буд? 650. 650 сомон. Мен тарафанда бо оҳан набуд кунам. Оҳан ё. Чанд пуле? Ё 600 сомонӣ. 600 сомонӣ. Доставкаш ки. Мегӯям бо детский ҳо. Ҳа, мен ҷанди бо детский мен 380. 380 сомонӣ. Ҳама намуди рангаш ҳаст, сафед, сурх, сабз. Бо ман инҷанда бо круто вале велико ҳам ана омада кадом контейнер? Контейнер чанд буд? 58. Контейнер 58 мебитон мана. А бозори вақта даромда рост битон агар мана. Сеюм дараш даромда рост битон агар инҷанда аст мана. Рӯзи оддӣ ҳам кор мекунад. Фақат харидоро конкретно занг занедтон. 92 781 07 дава занг мезанедтон. 4,5 сомон. 4,5 сомон. Запас худаш чақад? 80 километр. 80 километр мена. 4,5 сомонӣ боз арзон мешавад. 92 755 59 76 мена. Дуюм номерашон. Ҳар душман занг задан мегирад. Каска, маска, ҳама чизаш комплект чанда. Ключа майми? Ключаш нест. Ключаш нест. Ару чанд мерадин? 60 километр в час 80 та мегардад. Гам нест. Тормозо дисковӣ, тормозо колодка жидкостный, пешаш алюминий дисков. Мена ма арзонтар инаш? Чанд пуле? 3400 сомонӣ. 4 та аккумулятораш 20 ампер, то 60 километр мегардад. Ту ҳамҷа? Аха инаша ваш намудааст. Хе мана занг мезанад ҳамин номер ба савдо карда мегиртон. Электроскутер, велик ми скутер ми? Электромопед. Электромопед бас хулоса. Занг Ҳа, задни худам мерад мина. Задни худам мерафтад. Ҳа, назад рафтад, рафтад. Шу. Не апштошон. Гам нест. Хе ҳамин номер ба занг зан мегиртон. Скоро музика мехонад а ина? Ҳа, колонкаш, ҳа, шу шу. Колонка мехе телефон бонак ҳама чиза шай хулоса. Гаранташ як моҳ гаранташ буд. Ман инош арзонтар. 3,5 ина? Инаш 4000, инаш ҳам 3,5. Инаш 4000 будааст. Ана. Ин алаф алаф ҳам волкун мешавад. Деҳқонобод, а? Хе мана занг занедтон, мана савдо карда гиртон. Як скутери фурӯшӣ, мотораш инжектор. Нархаш чанд буд? Ин 7000. 7000 сомон муомила. 7000 сомон муомилаш будааст. 7000 сомон муомилasi bor deyapti. 7000 сомон муомилasi bor ekan. Солаш чанд? 2020. 2020. Номер телефон чанд? 92 706 30 07. Ҳамаи скутер инжектор, без инжектор скутерро дар кор бошад занг мезанад. Қафои балонаш на, пешаш сал каштагӣ. Занг зан мегиртон, бо савдо карда мегиртон дарш. Ин мотосикл савдо шуд. Чанд шуд? Рост 8 мешадми? 8000. Мешадми 8000. Ҳа, мешадми? 8300 сомон. Тосен соҳибаш 8000 сомон нарх дорад. Ин инжектор простой ми? Инжектор ми ино? Ма акун дидам сиёҳ шак ранг сиёҳ. А инам 8000 сомон савдо шуд. 8000 сомона барака буд. Сасяни вообще наф па набуда. Солаш чанд будааст ки? Солаш 21. Зӯр будааст ин екен. Иномарка ко? Ранги иномарка бори. 8000 сомон барака шуд. 8000 сомон барака буд. Ҳа, бо якта дига скутери фурӯшӣ будааст инҷанда. Ин инжектор простой? Простой. Чанд пул? Ин 5300. 5300 сомон муомила мана ин ба. Пушти балонаш на, пешаш камака гаштагӣ. Ин ба номер чанд? 92 706 30 07. Ана, харидоро боштагар марамад. Скутер ба. Сасяни беҳтарин ки ин. Бо якта дига скутери фурӯшӣ. Ин чанд пул нархаш? 9,5 сомон. Инжектор ми простой турбина? Мотораш инжектор, сасяни зӯр ки мана. Балоно нав. Ана, стор стап стар стоп бошад мана. Солаш чанд? 2020. 2020 сола. Ҳа. 2020 21 бор гузаштагӣ будааст уже. Ҳолаташ вообще беҳтарин будааст. Нархаш чанд пул? 9,5 ака. 9,5 сомон. Номеро телефон чанд? 92 92 02 18 88. Мана занг занедтон маъқул бошад. Состояние ш вообще зӯр гаст.